дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат таваҷҷӯҳи давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон алалхусус пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаи арҷ гузоштан ба фарҳанги миллӣ, эҳёи ҳунарҳои мардумӣ ва муаррифии либоси миллӣ сол аз сол зиёд мегардад. аз ҷумла доир намудани озмуни садранги чакан тоҷикона мепӯшем, катбонои беҳтарин ва ғайра нишон аз ҳуввияти миллӣ доштани занону модарони тоҷик мебошад. яке аз ин тадбирҳо роҳандозӣ гаштани фестивали либоси миллӣ осури тамаддуни ҷаҳон мебошад, ки дар шаҳри Норак даври шаҳрии ин озмун дар сатҳи баланд доир гардид. бонувон аз ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот, ташкилоту муассисаҳо, омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳр бо иштироки фаъолонаашон намудҳои гуногуни либосҳои миллии тоҷиконаро тавассути роҳпаймоӣ муаррифӣ намуданд. мавриди зикр аст, ки баргузории фестивали мазкур яке аз тадбирҳои гиромидошти арзишҳои асили фарҳангӣ буда, он ба тарғибу ташвиқи либоси миллӣ, пешгирии бегонапарастӣ, баланд бардоштани мақому манзалати нақшу нигор, гулдӯзӣ ва рушди истеҳсоли матоъҳои миллӣ, намоиш додани ҳунари волои тарроҳону ҳунармандони ватанӣ равона гардидааст. имрӯз симои шаҳри Норакро як қабои идона фаро гирифта буд, ки тамоми бонувону занони шаҳри Норак дар як рӯҳияи баланди ватандӯстӣ, меҳманпарастӣ ва худшиносии миллӣ фарҳанги худро пешкаши мардум мекарданд. қайд кардан ба маврид аст, ки бо заҳматҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, либоси чакан, атласу адрас дар арсаи ҷаҳон муаррифӣ гардид ва ҳар як бонуи тоҷик имрӯз вазифадор аст, ки либоси миллии худро арҷ гузорад, муаррифӣ кунад ва эҳё намояд ва ба қадри фарҳанги миллати худ бирасад. мақсад аз гузарондани фестивали мазкур эҳёи либосҳои миллӣ ва дар дили мардум ҷо намудани расму оини гузаштагони мо аст. мо бояд модарон ба фарзандон келинои худ тарзи пӯшидани либос, бастани рӯймолҳои ба миллати тоҷик хос буданро фаҳмонем ва нагузорем, ки таъссуб ба тарзи либоспӯшии мардуми бегона бошанд. қисмати дигари фестивали либоси миллии осори тамаддуни ҷаҳон баъди роҳпаймоии осоиштаи бонувону гулдухтарон дар қасри фарҳанги шаҳр бо намоиши дастоварду ҳунарҳои мардумӣ, нақшу нигору сӯзанидӯзии ҳунармандону тарроҳони шаҳр идома ёфт. дар ҷамъомад гуфта шуд, ки либоси миллӣ ҳамчун як рукни муҳими фарҳанги миллӣ муаррифгари миллат маҳсуб меёбад, ки арзишмандии маънавии онро ҳифз бояд кард, то наслҳои оянда низ ба он арҷгузору меросбар бошанд. либоспӯшии тоҷикон аз қадим аз дигар халқҳо фарқ дошт ва он як ҷузъи таркибии фарҳанги миллӣ маҳсуб мешавад. аз ин рӯ риоя кардану аз бар намудани либосҳои миллӣ бояд барои ҳар як соҳибватан шараф бошад. инчунин донистани тарзи либоспӯшӣ ва риояи он дар муҳити атроф ба фарҳанги миллӣ таъсир расонида, сатҳи ҷаҳонбинӣ, маданият ва завқи зебоипарастии халқро ифода ва муаррифӣ менамояд. чунин омадааст дар муқаддимаи дастурамали либосҳои тавсиявӣ барои духтарон ва занон дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ки вазорати фарҳанги кишвар онро таҳия намудааст. дар идома ба як қатор иштирокчиёни фаъол ва роҳбарони ташкилоту муассисаҳо, ки дар чорабинӣ фаъолона мусоидат намуданд, бо ифтихорномаву сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр сарфароз гардонида шуданд. тантанаи фестивали либоси миллии осори тамаддуни ҷаҳон дар шаҳри Норак бо суруду тарона, намоиши либосу анъанаҳои неки ниёгон ва саҳнаҳои ҷолиби аҳли фарҳанг ва муҳассилини муассисаҳои таълимӣ, ки тараннумгари меҳру садоқат ба ватан ва муқаддасоту арзишҳои миллӣ буд, идома ёфт.